хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 29 август дар Паём ТВ. аз аввали сол Тоҷикистон барои воридот 2 миллиарду 800 миллион доллар сарф карда, бо маблағи 1 миллиарду 400 миллион молу коло содир кардааст. Бино ба иттилои агентии омори Тоҷикистон, ҳаҷми гардиши тиҷорати хориҷии кишвар дар моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ ҳудуди 4 миллиарду 200 миллион долларро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 16.5% бештар аст. воридоти маҳсулоти нафтӣ ба Тоҷикистон дар 7 моҳи соли ҷорӣ беш аз 411 ҳазор тоннаро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб 27% зиёд аст. гуфта мешавад, ки воридоти маҳсулоти нафтӣ аз рӯи арзиш 80% афзудааст. саҳми маҳсулоти нафтӣ дар ҳаҷми умумии воридоти Тоҷикистон дар моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ то 12.2% афзоиш ёфтааст. дар ҳамин давраи соли 2021 он 8.5%ро ташкил дода буд. бино ба маълумоти идораи зидди инҳисории ҷумҳурӣ, ҳудуди 90% маҳсулоти нафтӣ аз Русия ворид карда мешавад. тақрибан 6% бештари ин маҳсулот аз Қазоқистон ва як қисми нисбатан ками ин маҳсулот аз Узбекистон, Белорус, Озарбойҷон харида шудааст. таъминкунандаи асосии маҳсулоти нафтӣ ба Тоҷикистон ҷамъияти саҳомии кушодаи Газпромнефт Тоҷикистон мебошад, ки тақрибан нисфи ҳаҷми умумии воридоти маҳсулоти сӯхтро ташкил медиҳад. Тоҷикистон интиқоли ангиштро ба Покистон тавассути қаламрави Афғонистон аз сар гирифт. дар ин бора шабакаи телевизионии Ариана Ньюси Афғонистон рӯзи ҷумъа бо такя ба хадамоти гумруки Афғонистон дар Шерхон бандар гузаргоҳи гумрукии Тоҷикистону Афғонистон иттилоъ дод. содироти ангишт аз Тоҷикистон ба Покистон тавассути Шерхон бандар ва бандар Ғуломхони вилояти Хост дар марзи Афғонистону Покистон пас аз танаффус аз сар гирифта шуд. танаффус аз сабаби мушкилот моддию техникӣ буд. ба ҷуз аз интиқоли транзити ангишт ба Покистон, аз Тоҷикистон ба Афғонистон семент ва пӯлод ворид мешаванд ва ба Тоҷикистон меваву сабзавот оварда мешавад. мудирияти кулли Комиссияи Аврупо оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ тасмим гирифтааст, ки бахши энержии Тоҷикистонро ба миқдори 10 миллион евро сармоягузорӣ кунад. ин кӯмаки молӣ бояд ба рушди иқтидор ва самаранокии вазорати энержӣ ва захоири об дар маҳал, инчунин ширкати давлатии энержии барқи тоҷик ва риёсати танзими нерӯи барқи хадамоти зидди инҳисорӣ мусоидат кунад. ба гуфтаи мақомоти аврупоӣ, бозори нерӯи барқи Тоҷикистон шаффофтар мешавад, зеро тарофаҳои воқеи нерӯи барқ инъикос хоҳанд шуд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба сомонии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 август муқаррар намуд. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 17 сомонӣ қимат дорад. ҳоло дар бозори арз 100 евро 1027 сомонӣ нарх дорад. асъори амрикоӣ бошад 100 доллар 1025 сомонӣ арзиш дорад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures Лондон 98 доллару 68 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Grade Oil New York 92 доллару 86 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1738 доллару 18 сент барои 1 унс таъин шуд.